ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами мошинхар, подписчикои Сауда ТВ 01. Имрӯз 15 октябри соли 2025 сол навори мошинои фурӯшӣ арзон аз 5000 сум боло бачо. бениҳоят нарх навои зур мошинои арзон ёфтем, пешкашон мекунем, рекламаш мекунем. иншоалло ягон 5-6 мошин савдо мешавад дар ҳамин видеои имрӯза, ки дар 15 октябр пешкаши шумо шид. баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои реклама дошта бошен дар ҳамин WhatsApp метавонен муроҷиат бикунен. ирӯза наварда ҳастай Toyota Aqua ҳастай, хоб Nexi ҳастай, Mercedes ҳастай, Lacetti ҳастай, 2107 ҳастай, Priora ҳастай, Astraji ҳастай, Caravan ҳастай. ана ин мошин бачаҳо азиз 26000 сомон ай. дар видео лайк монен, дар ҳамин канал ҳози подписатсия кунен. ҳамин лайкҳо шумо гарани важне бачаҳо. фақат лайк монен, подписатсия кунен, видеоро сар мекунем. нафарое ки аз YouTube наворҳои Сауда ТВ-ра тамошо карда натонистесен, пас ба Telegram канали Сауда ТВ гузарен. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. нафарое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошен, ширкати грузопирёз ки акаи Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалиш худом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд бачаҳо. борҳо бурда мешавад Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунанд. марҳамат аз номи канали Сауда ТВ ба дили пир ба ширкати акаи нозим муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. мегзарем ба якумин Astraji фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузуфи седан. ина марҳамат дӯстон қабулш кунен. солиш 94, 23500 сомонӣ Opel FK седан. гази бензин ай, объёмаш 1.6, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин ай мега. чашка қафо варид шудагӣ. мошин мотор, коробка зур. охири нарх ай 23500 сомонӣ. арзон намешавад. беҳуда занг назанен, техосмотр надора, утилизатсия ҳастай. нарх 23500 сомон. мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. одамое ки харидори серьёз нен, марҳамат дар WhatsApp шумо рақамҳои дасти WhatsApp рӯи экран ахирш 97 аз номи канали мо занг зада метавонем бачаҳо азиз. мегзарем ба дуюмин Astraji фурӯшӣ. Opel Astraji дар кузуфи Caravan. Astraji Caravan фурӯшӣ, солиш 99. нигоҳ кунед кадом мегирӣ ошид шава. гази бензин, объём 1.6, коробкаш механика. мошини Душанбе бачаҳо азиз. мошинчаи Душанбе, солиш 99. спед кунем бигиренаш. хоб мега ки задагӣ нестай, буридагӣ надора, пусидагӣ ҳам нестай. солиш боша 99, 48000 нархаш, варид надора мега. ина марҳамат дӯстон Astraji Caravan-и тоза пешкаши шумо шид. занг зада бигиренаш. телефонош ахираш 8249 аз номи канали Сауда ТВ занг занед. дӯстон чен ҳамин мошино хонаҳотона сурат гирифтан видеонавор карда роӣ кунед, мардам бо хушутар тамошо кунаву талаботи харидор бо зиёдтар мешава ба видео чем сурати холӣ. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. 2107 Lada Vaz 2107, солиш 2005 сол. 23500 сомонӣ. тозаи бадай 2005, 23500 сом. моторш 06 ай. мошини худаш 07 ай. коробкача механика. харидор занг занен. савдо дар болои капот. капот дар шаҳри Душанбе не, дар шаҳри Хуҷанд. 2107 фурӯшӣ, 23500 сомонӣ. баъдан дӯстон
фикротона комментария карданро фуромӯш накунед. чӣ хел мебинед краскаш тоза ҳакай мошин нахаду ҳолати беҳтарин қарор дорад. савдои созуро каму беш муомила дорад. фақат бензин, холи бензин, мотор 06, механика 2005 сол, солҳои кӯҳна ҳам нест бача азиз. 2107 срочняк шидагай марамат хитон бо далчи присонжен. мегзарем ба чорумин тракторчаи фурӯшӣ. якта трактор қабул кардем, шояд ягон кас бихараш. 45000 сомонӣ трактори UMZ 6. UMZ 6 45000 сомон дар шашум совхози дар ноҳияи Ёвон қарор дорад бача азиз. срочна фурӯшӣ. солаш 1987 сол. алиши вариант ҳечи нагуфтан. телефон WhatsApp мегзорем, занг занед. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. 29500 сомон, солаш 2014. марҳамат баъри шумо подписчикои муҳтарам. якта лайк монед, дар ҳамин канал подписа сакнем. ба хотир ҳам хеле мошинои арзон шумо ки дастгирӣ кардем ку дӯстон, мо ҳам дастгирӣ мекунем. ҳамин лайкҳои шумо сабаби боло рафтани навораи мо мешавад. ку як баҷа хенешку бинем бача азиз. лайка монем, баъд нависен чандум лайка заден, оиди ин мошин адресро гӯш кунед. Toyota Aqua ҳастае ки 2014 сол бача азиз. 29500 сом, гибрид. объёмаш 1.5 литр, 141000 пробег. срочна мошин вагон. 11 моҳи 10 2025. хуб, солаш 2014, гибрид. утилизатсияш мега 31000 сум мешавад. роҳош 10000 сум. занг занед. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ки солаш 1995 сол бача азиз, дар Истаравшани Бостонӣ қарор дорад. 17000 сомонӣ, солаш 1995. салон тоза, краска тоза, ҳолати нахаду, газ плюс бензин, моторча 1.6, солаш 95, коробкаш механика. срочна фурӯхта мешавад. техосмотр солона утил дора мега. пусидагӣ надора гуфта соҳибмулк қайд кестай, фақат срочна савдо карда мешавад. дар Истаравшан, солаш 95, 17000 сомонӣ. занг занем, боз далши маълумоташа бигирем. канали Главни Савдо ТВ ҳай бачаҳо, кадометон хонахар ҳастен ку дар ӯ ҷа гузарем, баъдан телеграм канали мо дар таги комментария силкаша мегзорам. гузарин дар ӯ ҷа бо ҳастай баъзе чизое ки мисол рӯӣ мекунем, дар ӯ ҷа рекламагузорӣ мекунем. якта аддени. бениҳоят зурай дроня подписа сакнед, видеоҳоро, хонаҳоро тамошо кунед мошинро. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz E-Class. мордара бинен, қадду қомата тамошо кунен. кадомед мегирӣ, марҳамат гӯш када рақамоша занг зада бира бигириш бачаҳо. солаш 97. дар Душанбе E-Class-и фурӯшӣ. газу бензин, мотор 2, коробка механика, ҳуҷҷатҳо 1 сола, кондитсионер ях, мотор, коробка задни мост. гарантӣ метем мега. хадавои баллоно нав, гази евро 4 плюс бензин. 38000 сомон, боз арзон мешавад. мошинча дар Душанбе E-Class Mercedes Benz 97 выпуск. марҳамат дӯстон, занг зад далчи маълумотша бигирен хитон. аз мо навор кардан, аз шумо харид кардани, интихоб кардана, ҳай кардан бача азиз. фақат мо навор мекунем, шумо тамошо мекунем бачаҳо. лайкҳоро монед, дар канал подписа сакана фуромӯш накунед. мегзарем ба ҳаштумин техникаи фурӯшӣ. мототсикли фурӯшӣ равон кардан ки суперчет если меган. мотор 250 куба, пробег 3500 километр, цена 8500 сомон, камтар муомила дорад. адрес ноҳияи Фархор, телефон WhatsApp рӯи экрани шумо. ина марҳамат 250 куба мототсикли фурӯшӣ. 8500 сомон, боз камбеш муомилаи соз дорад бачаҳо. хеле скутер нест мототсиклай,
خلاصه کشش زور از خودش بنهایت کم و با دلچی معلومات شختون زنگ زد بگیرین دوستان عزیز. میگذاریم با نهمین ماشینی فروشی شفرولت هسته که این شفرولت لاستی میگن 2005 ویپوسک در شهر دوشنبه بنزین خالی موتورچه 1.8 کروبکش автомат لاستی فروشی با نرخ بنهایت دسترس انای کراسکا بنهایت خداوی بچه این طلباتش بسیاره. خب سروش نه خریدار انیق باشه معامله چی میشه ماشین سستانش سوزای میگه زوری بعد فقط نفرای سریوزنی از نومی کانال سعودت وگ زنگ زنه خدا خواهد یک چی معامله سوز میشه. شفرولت لاستی 2005 سال автоматیکه بچه 35,000 سوم خیلی نرخو فکر میکنم رید که میشه. سولوی خیلی 91 92 93 94 2005 نوای صدی نکنین ماشینی نو با دیگه های بچه ها زنگ زن معلوماتی بیشتر رقم های 72 داخل شای معامله کنین بگیرینش. میگذاریم با دهمین ماشینی فروشی اشکا اوپل استراش هسته که در شهر خوجند قرار دارد دوستان عزیز. سالی برایش 2006 سال коробка механика газ плюс бензин объемش 1.6 дизель не бачо гази бензин ай астраж 2006 моторш тримпор будай. хоб климат контрол хадавои нағз балоно нағз ай хулоса мошин нахаду ай кам беш мега кори кузов дорад гази бензин гази евро 4 нарх бошад دوستان عزیز 45,000 سومون اسرعشی 2006 سال در شهر خوجند قرار دارد. دوستان عزیز خودتون با دلچی معلوماتی بیشتر بگیرید. ما فقط نوار میکنیم آدرس را گوش کنیم اویدی هر یک ماشین ما معلومات میتیم فقط رقمای صاحب ماشین را میگذاریم خودتون با دلچی معلومات زنگ زن میگیریم بچه‌ها. میگذاریم با 11مین ماشینی فروشی واز پریورا خیلی اشتاق نمونده بودیم همیشه تازه شا یفتیم گفتیم که پیشکش نیم شاید اون گاز بخوره. پریورا 2013 هم سال بچه سالای بینیهای نوش 40,500 سومگه معامله سوزورا لادا واز پریورا در نهایت دنگره 4500 گاز بنزین объем 1.6 коробка механика. خب السلام علیکم مردمی ماشین خواهم میگم ماشین حالت نخد قرار داره موتور نو اکومولاتور نو بالونو نو خدوای نو سالونه حجت утилизация گاز بنزین پلس گاز یورو 4 کاندیشنر کار میکنه بسیار ارزان میشه میگه که 40,500 سومون یک چی معامله داره 2013 هم سال براریش مرا وقتون داد چی معلومات شد دوستان زنگ زد بگیرین. میگذاریم با 12مین ماشینی فروشی خچیبکی توزه بود اخیر دماندیم که میگه صبر تلخ میوه شیرین داره انا مرحمت بگیرینش فقط آدمای سریوزی رقمای اخیرش یا گلانه های باختون حساب کنین چند تا نداره. اوپل افکا سالش 96 در شهر دوشنبه بنزین گاز объем 1.6 коробкаш механика ماشین در حالتی خوبی میگه موتور 1.6 16 پاوگ میگه بنزین گاز یورو 4 پلس کاندیشنر خنک لیوک مانیتور اندروید утилизация داره حجتو خب کم موندگی نرخ 38,000 سومون افکای توزه دالچی پرسن. دوستان برای رکلام خونه زمین ماشین کوارتیر چیزی باشه در همین واتساپ روی کنین همین نورد بچو اکو دودارو خوارجونو همه کسا خویش همتون یک تا لایک کنین بعد همین ویدیو بریم زنده و سلامت.